Салому алайкум, дӯстои азиз. Курси имрӯза: Амонатбанк, 1000 рубл 127 сомону 20 дирам, 100 доллар 1020 сомон. Орион Бон, 1000 рубл 127 сомон. Алифбанк, 1000 рубл 127 сомон, 100 доллар 1030. Спитамен Банк, 1000 рубл 127 сомон, 100 доллар 1028 сомон. Эсхат, 1000 рубл 127 сомон, 100 доллар 1028 сомон, 100 евро 1165 сомон. Душанбе Сити, 1000 рубл 127 сомон, 100 доллар 1030 сомон. Коммерс Бон, 1000 рубл 127 сомону 10 дирам. Хумо, 1000 рубл 126 сомону 70 дирам. Бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. Мо ҳам ҳаракат мекунем, ки беҳтарин видеоро пешкаш. Барои ҳамин, бародаро, моро дастгирӣ кардан ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротонро ҳам нависед. Фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. Мо ҳам ҳаракат карда, боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаши шумо мегардонем.